дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри махсуси барномаи Хатсайрро пешниҳоди шумо менамоем. айни ҳол дар пасманзари моҳ гурӯҳи хатсайрҳои ташкилнамудаи Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирокдорони конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо қарор дорад ва пас аз чанд лаҳза мо раҳсипор мешавем ба самти шаҳри Норак. моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. пас аз анҷоми конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ки дар шаҳри Душанбе аз 29 то 31 майи соли равон бо иштироки намояндагони кишварҳои гуногун ва созмонҳои байналмилалӣ баргузор шуд, бо ибтикори Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 7 хатсайр бо 16 автобуси махсус барои гурӯҳи меҳмонон ва иштирокчиёни конфронс ҷиҳати шиносоӣ бо захираҳои обӣ, энергетикӣ ва муаррифии манзараҳои табиии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид. субҳи барвақт назди театри давлатии Академияи опера ва балет ба номи Садриддин Айнӣ ҳамроҳ бо иштирокдорони конфронс ва меҳмонон, инчунин намояндагони вазорату кумитаҳо, намояндагони васоити ахбори оммаи кишвар ва роҳбаладону волонтёрон ҷамъ омада буданд. ҳамин тавр пас аз ҷобаҷо шудан ду автобуси барҳаво бо меҳмонони расмӣ, нақлиёти бозрасии давлатии автомобилӣ ва ёрии таҷлӣ ба самти шаҳри Норак ҳаракат карданд. роҳи тақрибан 60 километра ки аз миёни манзараҳои дилфиреби кӯҳистон ва даштҳои сарсабзи Тоҷикистон мегузашт, худ як саёҳати ҷолиб буд. меҳмонон ки аз кишварҳои гуногун, аз ҷумла намояндагони созмонҳои байналмилалӣ, олимон ва коршиносони масоили иқлиму экология буданд, дар роҳ аз тамошои табиати зебои Тоҷикистон лаззат бурданд. дар дохили автобусҳо фазои идона ҳукмфармо буд. гуфтугӯҳои гарму самимӣ байни меҳмонон роҳро боз ҳам шавқовар карданд. ба шаҳри Норак расидан замон меҳмононро пешвози гарму самимӣ интизор буд. аҳли фарҳанги шаҳри Норак бо карнаю дафу доира, рақсу бозиҳои анъанавӣ ва нону ширинӣ аз меҳмонон истиқбол карданд. ин пешвози тоҷикона ки бо меҳмоннавозии хоси мардуми тоҷик сурат гирифт, дар дили меҳмонон таассуроти амиқ гузошт. онҳо бо шавқ расмҳои хотиравӣ гирифтанд, бо сокинони Норак суҳбат карданд ва аз фазои идонаи ин пешвоз ба ваҷд омаданд. намояндагон ва аҳли фарҳанги шаҳри Норак меҳмононро хушомадед гуфта, онҳоро ба тамошои яке аз муҳимтарин иншоотҳои Тоҷикистон, нерӯгоҳи барқии обии Норак даъват намуданд. ин нерӯгоҳ ки яке аз калонтарин нерӯгоҳҳои барқии обӣ дар Осиёи марказӣ ба шумор меравад, рамзи иқтидори энергетикии Тоҷикистон ва намунаи истифодаи самараноки захираҳои обӣ мебошад. нерӯгоҳи барқии обии Норак ки дар соли 1972 ба истифода дода шудааст, бо сарбанди баландиаш 300 метра ва обанбори бузурги худ ки 2.5 километри мукааб обро дар бар мегирад, дар низоми энергетикии Тоҷикистон нақши басо муҳим дорад.
аввалин таассуроти ман меҳмоннавозии мардуми тоҷик мебошад. моро бо самимият ва бо суруду мусиқӣ истиқбол гирифтан дӯстдоштанӣ аст. он чизеро ки мо дар бораи меҳмоннавозии тоҷикон тасаввур кардем, ин аз он бештар аст. мо дар назди обанбори бисёр зебо ва кӯҳҳои баланд қарор дорем ва худи фаъолияти нерӯгоҳ таассуротбахш аст. худро дар олами афсонаҳо тасаввур карда истодам, зеро манзараҳои ин ҷо хеле нотакроранд. бо дидани ин манзараҳо, ин лаҳзаҳо бароям фаромӯшнашаванда хоҳанд шуд. итминони комил дорам ки ҳамкориҳо баҳри ҳифзи пиряхҳо идома хоҳанд ёфт. фикр мекунам ки маҳз чунин манбаъҳои захираҳои муҳими табиӣ ба ҳифз ниёз доранд ва хеле шодем ки дар доираи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо мо чунин манзараҳоро дидем. дар болои сарбанд меҳмонону намояндагони вазорату кумитаҳо ва бахши фарҳанги шаҳри норак расми дастаҷамъонаи хотиравӣ гирифтанд. аз чеҳраи ҳамагон аён буд ки ин сафар ба дилу дидаашон фараҳ ва таъссуроти зиёд овардааст. дар идомаи хатсайр пас аз дидан намудан аз сарбанди асосӣ меҳмонон вориди худи нерӯгоҳи барқии обии норак шуда аз толори агрегатҳо ки 9 турбинаи бузург бо иқтидори умумии 3000 мегаватт беист дар чарх аст дидан намуданд. ин макон ҷолибу диданӣ аст. инфрасохтори кишвари шумо бисёр ҳам таассуротбахш аст. тарзи меҳмондӯстӣ ва ташкили хатсайр ҳайратовар аст. ин барои ман ҷолиб буд ва ман хеле шодам. бори аввал аст ки ба тоҷикистон ва осиёи марказӣ омадам. кишвари бисёр зебо, мардуми самимию меҳрубон ҳастанд. ният дорам ки боз бо аҳли оилаи худ ба ин кишвар биёям. дар идома меҳмонону намояндагон аз толори аксҳои таърихии нерӯгоҳ ки дар он аксҳо ва маълумоти марбут ба таърихи сохтмони нерӯгоҳ, марҳилаҳои асосии он ва дастовардҳои муҳандисиву энергетикии он ба намоиш гузошта шудааст дидан намуданд. дар ин толор онҳо бо таърихи нерӯгоҳ ошноӣ пайдо карда, сипас меҳмонон бо кунҷкобии зиёд вориди маркази идоракунии нерӯгоҳи барқии обии норак шуданд. дар ҷараёни боздид роҳбаладон ба меҳмонон маълумоти муфассал дар бораи таърихи сохтмони нерӯгоҳ, раванди кор, иқтидори истеҳсолӣ ва нақши он дар таъмини нерӯи барқ ба аҳолӣ пешниҳод карданд. ба гуфтаи роҳбаладон, нерӯгоҳи барқии обии норак на танҳо барои истеҳсоли барқ, балки барои идоракунии захираҳои обии минтақа низ аҳамияти бузург дорад. меҳмонон бо таваҷҷӯҳ ба маълумотҳо гӯш андохта саволҳои зиёде доданд ки аз ҷониби мутахассисон ҷавобҳои муфассал дода шуд. дар доираи баргузории конференсияи байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пирахҳо аз ҷониби кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 8 хатсайр дар минтақаҳои гуногуни кишварамон ташкил карда шуд ки иштирокдорони конференсия аз ҷойҳои сайёҳии кишварамон дидан намуда истодаанд. яке аз мақсадҳои асосии ба шаҳри норак ташриф овардани мо ин нишон додани имкониятҳои гидроэнергетикӣ ва табиати зебои дилфиреб ба иштирокдорони конференси мазкур мебошад. меҳмонон инчунин аз корҳои таҷдиди нерӯгоҳ ки барои баланд бардоштани самаранокии он анҷом дода мешаванд огоҳ шуданд. ин таҷдидҳо имконият медиҳанд ки иқтидори истеҳсолии нерӯгоҳ ба маротиб баланд бардошта шавад. нерӯгоҳи норак яке аз нерӯгоҳҳои бузургтарин дар осиёи миёна мебошад. онҳо аз ин нерӯгоҳ дидан карданд ва ба мо бисёр саволҳоям доданд ки оиди оби тоза ва сатҳи баланди пешвозгири меҳмонон хурсанд шуданд. захираи пурраи обанбори норак 10,5 миллиард метри кубӣ буда ва иқтидори нерӯгоҳ айни замон ба 3000 мегаватт мебошад ва ҳоли мо чунин шоҳид ҳастем. меҳмонон ҳам худи аз толори мошинҳо шоҳид буданд ки таҷдид рафта истодааст. баъди таҷдид нерӯгоҳи норак ба тавонои умумӣ 3375 мегаватт баробар мешавад.
пас аз боздид аз нерӯгоҳ меҳмонон ба соҳили дарёи вахш омаданд ки бо манзараҳои дилфиреби худ макони истироҳату фароғат аст. дарёи вахш ки ҳамчун ганҷинаи беназири нуру рӯшноӣ дар миёни кӯҳҳои сарбафлок ҷойгир аст, бо оби мусаффо ва фазои хурушони мавҷаш қалби ҳар як бинандаро тасхир мекунад. меҳмонон аз ин манзараи афсонавӣ ба ваҷд омада аксҳои хотиравӣ гирифтанд ва зебоии табиати тоҷикистонро тавсиф карданд. ман бори аввал аст ки ба тоҷикистон меоям. имрӯз тасмим доштем аз нерӯгоҳи барқии обии Норак дидан кунем ва шурӯъ намудем аз он ҷо. ин иншооти хеле бузургу ҷолиб буд. ман хеле хурсандам ки ба ин ҷо омадам. тоҷикистон бисёр кишвари зебост. нерӯгоҳи барқии обии Норак на танҳо як иншооти муҳандисӣ, балки як макони муҳими сайёҳист. ин макон барои рушди сайёҳии обӣ аз қабили қайиқронӣ, моҳидорӣ ва истироҳат дар соҳили об шароити мусоид фароҳам меорад. наздикии он ба шаҳри Душанбе ва инфраструктури мувофиқ имкон медиҳад ки обанбор ба як самти муҳими сайёҳии дохилӣ ва байналмилалӣ табдил ёбад. ин сафар на танҳо як сайёҳати фарҳангӣ, балки як қисми муҳими дипломатияи иқлим буд ки тоҷикистонро ҳамчун кишвари пешсаф дар масоили ҳифзи захираҳои обӣ ва истеҳсоли энергияи сабз муаррифӣ намуд. меҳмонон саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар пешбурди ташаббусҳои байналмилалӣ аз ҷумла дар самти ҳифзи пиряхҳо ва захираҳои обӣ баланд арзёбӣ карданд. ин ташрифи нахустини ман аст ба Тоҷикистон ва ман хеле хурсандам. ман ҳамроҳи дигар иштирокдорон ба конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо омадам. аз ошноӣ бо таърих, мусиқию фарҳанг ва мавзеъҳои Тоҷикистон хеле шодам. саёҳати имрӯза барои ман хеле муҳим аст, зеро ман дар Руминия ба ҳайси барқчӣ кору фаъолият дорам. ба ин ҷо омада мехостам донам ки дар Осиёи марказӣ барқ чӣ гуна тавлид мешавад. ҳамааш беҳтарин. ҳатто ба манзара нигаред, чӣ хел зебост. ман донистам ки ин нерӯгоҳи барқи обӣ яке аз манбаъҳои асосии барқ дар Тоҷикистон мебошад ва агар хато накунам 50% аҳолии Тоҷикистон аз он истифода мебаранд. баъди баргаштан ба Руминия мубодилаи таҷриба менамоем, аз ҷумла тағйирёбии иқлим чӣ гуна таъсир дорад ва он ҷо мизи мудаввар ташкил мекунем вобаста ба ин масъала. ташаккур барои меҳмоннавозӣ ва ин хатсайр. меҳмонон инчунин қайд намуданд ки Тоҷикистон бо табиати нотакрор ва захираҳои бузурги обии худ метавонад дар рушди сайёҳӣ, экологӣ ва устувор нақши муҳим бозад. онҳо аз меҳмоннавозии мардуми тоҷик ки дар ҳар қадами сафар эҳсос мешуд тавсиф намуда изҳор доштанд ки ин сафар барои онҳо хотироти фаромӯшношуданӣ боқӣ хоҳад монд. дар конфронси сатҳи ҷаҳонӣ иштирок намудем ва хеле маълумотҳои зиёдро дар бораи обшавии пиряхҳо, гармшавии иқлим омӯхтем ва имрӯз бошад бо ҳайати меҳмонони хориҷиву дохилӣ ба нерӯгоҳи барқии обии Норак омадем ва аз ин нерӯгоҳ аз наздикӣ дидан намудем ва бо кори агрегатҳо ҳам шинос шудем ва хеле хурсанд ҳастем ки ба мо чунин шароит фароҳам омад ва чӣ тавре ки дида шуд ба меҳмонои хориҷӣ ҳам ин нерӯгоҳ ва ин табиати биҳиштосои Тоҷикистон хеле писанд омад ва онҳо хеле аксҳои хотиравии зиёд гирифтанд ва миннатдории худро изҳор намуданд. ҳамин тавр хатсайри мазкур як заминаи устуворро барои муаррифии фарҳанги тоҷик ва маконҳои сайёҳии Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ фароҳам овард ва ба таҳкими робитаҳои байналмилалию ҷалби таваҷҷӯҳ ба масоили муҳими глобалӣ аз қабили ҳифзи пиряхҳо, нерӯи барқӣ аз лиҳози экологии тоза ва захираҳои обӣ мусоидат намуд. бо ҳамин ҳайати расмӣ меҳмонон бо таъссуроти амиқ ва хотираҳои нек аз шаҳри Норак баргаштанд. инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри махсуси барномаи хатсайр аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. ёдовар мешавем ки хатсайри мазкур бо ташаббуси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирокдории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри Норак
ташкил гардид ва дар рафти он сайёҳон ва меҳмонони расмии ин конфронси байналмилалӣ аз имкониятҳои гидроэнергетикии шаҳри Норак дидан намуданд ва ба кору фаъолияти он баҳои баланд доданд.